пешгирӣ ва бартараф намудани талафоти нерӯи барқ яке аз масъалаҳои муҳим дар низоми энергетикии мамлакат ба шумор рафта, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт тадбирҳои судманд амалӣ мешаванд. дар шаҳри Истаравшан бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба беҳтар намудани таъминоти барқ, пешгирии талафоти нерӯи барқ дар доираи лоиҳаи барномаи рушди соҳаи энергетика бастаи Ҷ2 тадбирҳо амалӣ мешаванд. дар ин замина барои кам намудани талафоти нерӯи барқ дар шабакаҳои барқии шаҳри Истаравшан насби 34 трансформатори 630 киловатт-ампера ва 35 адад трансформатори 400 киловатт-ампера пешбинӣ гардида, то имрӯз маҷмуан 50 трансформатори нав насб гардааст. сокинони шаҳр мегӯянд, ки баъди насби трансформаторҳои нав сифати барқ беҳтар шудааст. онҳо барои таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ ба ҳукумати мамлакат миннатдорӣ баён намуда, дар як вақт худро дар самти сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ масъул шумориданд. با ما ترانسفورماتوری 630 آورن که با ما خدمت کرده استفاده ما از همین استفاده بوده. من حاضر کن تلویزیون رو همه چیزا دیدم میشد. برق ثمرناک استفاده برن خیلی خوب میشد. дар маҳаллаи дилкушои шаҳри Истаравшан аз ҷониби зерпудрачӣ насби ҳисобкунакҳои барқии ҳушманд барои муштариёни маишӣ оғоз гардида, бо ҷалби мутахассисони техникаҳои зарурӣ кор дар ин самт идома дорад. ба таъкиди мутахассисони соҳа, истифодаи ҳисобкунакҳои барқии ҳушманд ва бисёрфунксионалӣ имкон медиҳад, ки талафоти нерӯи барқ пешгирӣ карда шавад. мутахассисони соҳа мегӯянд, ки бартарии асбобҳои чинкунии нав дар он аст, ки дар ҳуҷрави ҳавлиҳо, корхонаи муассисаҳое, ки чунин ҳисобкунак гузошта шудаанд, ғайриқонунӣ истифода бурдани қувваи барқ аз байн меравад, яъне дуздии нерӯ хотима меёбад. бо татбиқи пурраи лоиҳа дар рушди низоми энергетикӣ саҳм гузошта мешавад. ин шабу рӯзҳо барои иваз намудани ҳисобкунакҳои барқии замонавӣ, ноқилҳо ва симчӯбҳо фаъолият намуда истодем. ин барои пешгирии талафоти нерӯи барқ мусоидат мекунад. ҳоло дар шаҳрҳои Истаравшан, Панҷакен, Бӯстон ва Гулистон фаъолият дорем. тақрибан 70 000 муштарии шаҳри Истаравшан бо ҳисобкунакҳои барқии замонавӣ таъмин карда мешаванд. барои пурраи анҷоми лоиҳа беш аз 1 сол вақт лозим аст. дар замони соҳиб истиқлолӣ бо ташаббус ва талошҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои расидан ба истиқлолияти энергетикӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ шуданд. бунёди нерӯгоҳҳои барқии обӣ, таҷдиду навсозии инфраструктураи муҳими соҳа аз ҷумлаи тадбирҳои андешидашуда дар соҳаи энергетикӣ маҳсуб меёбад. бо зиёд шудани нуфузи аҳолӣ, иқтидорҳои истеҳсолӣ ва манбаъҳои дигари истифодаи нерӯи барқ талабот ба нерӯи барқро бештар намудааст. дар ин самт зарурати истифодаи оқилонаи нерӯи барқ, пешгирии талафоти он ба миён омадааст, ки корҳо дар ин самт идома доранд.